дуруд ва саломи бепоён ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон. Чӣ гуное ки ҳамагон медонем, амнияти давлат маҳз дар дасти мардуми баору нангу номусаш мебошад. ҳамон миллат то ба абад пойдор мемонад ки мардумаш сарҷамъ, иттифоқ ва бо ҳам бошанд. мутаассифона нохалафона ёфт мешаванд ки ба тинҷиву оромии миллати мо донаи ҷаҳолатро мекоранд. охир баъзе мардони банангу оримо номуси хешро ба хотири сарвати дунёӣ мефурӯшанд. ба хотири пул шудан миллати хешро миёни мардумони бегона паст мезананд. ба ҳамагон маълум аст ки нооромие ки тӯли чанд рӯзи охир дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шуда истодааст, ҳамаро ба ташвиш овардааст. қатлу куштор ва ҷангу ҷидол омилҳое мебошанд ки авзои ҷомеаро нотинҷ ва дар дили мардумонаш таҳаллука меандозанд. тоҷикистони азизи мо бо азобу машаққат ва бо кӯшишу заҳматҳои раҳбар ва халқаш ба истиқлолияти комили худ расидааст. ногуфта намонад ки кишвари ҳамсояи мо Афғонистон чанд солаҳост ки орзуи ба даст овардани сулҳи комилро мекунанд, аммо ноиттифоқӣ, сарҷамъ нагаштани мардумаш ин орзуҳоро лаҳза ба лаҳза маҳв месозад. охир Тоҷикистони гулгулшукуфони мо аз миёни садҳо теғу силоҳ гузашта ба истиқлолияти вуҷуду суҷуди хиш расидааст.